Ассалому алайкум дӯстони азизи ма, хушомаден ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон, раҳмат барои суханҳои нектон. Саломат бошед. Комментариётона имрӯз насиб боша ҷавоб медиҳем. Ҳамаша айдинара ҳамихе серкорум сиёмка кадеста будам, натонистам. Саломат бошед. Ба ҳаматон ки беҳтарин суханҳо навистен, худованд нигаҳбонтон боша. Дӯстони азизи ма мехоҳам ки як интернет магазини дар Тоҷикистон ташкил шудагия, интернет магазин барои занҳои худмон беҳад кори осоне. Ҳатто бо шавҳарошон дар интернет магазин ҳозир кор кардестиянд. Занҳо беҳад зинаҳои нағз дорад, 10 зина дорад дар интернет магазин. Интернет магазини то зонай духтаро 10 зинаш то зинаи охиронаш хонаҳай, нӯҳумаш мошинай, ҳаштум зинаш зиёрати хонаи Каъба ки беҳтарине ки ҳар яки мо ҳавасша дорем зиёрат равем. Шумо метавонед ба ҳамин кор мекунед, меҳнат мекунед, ба зиноҳош муваффақ мегарден. духтаро бо як чизи дигарша мегӯм ки ҳамин зиноро ҳамин 2 нафар ё шавҳартон ягон хештаббор ягон дӯстона рафиқтона даъват мекунен, кор мекунанд. Якум хеле ин несте ки ҳар рӯз бор бихарен, савдо кунен. Як бор барои худтон харид мекунен, як пакет. Шумо ба як пакет соҳиби хонаву мошин ҳамаи чӣ мешавен. Як пакете ки барои рӯзғор любой чизе ки шумо дар маҳқулай уҷа тамошо мекунен, вибр мекунен, регистратсия ҳамаи чизаш бесплатне. Агар шумо фаъолона иштирок кунед, боз шумо дар тӯҳфаҳои нуқра, асмански нуқра метиҳанд духтаро, зинаҳое ҳаст ки курпача мегирен. Бо ҳамин хел ҳаст ки барои коркунои ҳамин интернет магазин, ҳамин ширкат шумо дар ҳар хел тӯҳфаҳо дода мешавад. Шумо агар активна кор кунед, ҳарчи тӯҳфаҳои беҳтарини занона барои шумо дода мешавад. Барои духтаро ҳамин номеро ки дар рӯи экранай ҳар душда нависен, суҳбат кунен. Ҳамаи бо секретоша чӣ хеле ки ино ҳам муваффақ шудагиянд шумо да мефаҳмонанд, ҳамроҳшон кор мекунен. Шумо ҳам соҳиби ҳамаи чӣ мешавен. Дар душанбе охирон зинаш хонаҳай, соҳиби хонаҳа мешавен. дер накунен. Ҳар як кор сари вақт дорад. беҳуда вақтона дар интернет духтаро нагзаронен. ҳамин хел ширкатҳо да кор кунен. соҳиби як чӣ барои худтон мешавен дар зиндагӣ. И беҳтаринай барои ҳар як зане ки дар хона бекор нишастагиай. ай ҳамин фурсат истифода бурда соҳиби ҳамаи чиз мо мешавем. занҳои азиз, пешравиву кӯшиш аз тарафи шумоай. вақте кӯшиш карден, ғайрат карден, ба мақсадотон мерасен духтаро. номерора нависен, дар экранам ҳастай, комментарияда закрипид мекунед. Салому алайкум дӯстони азизи ма, хушомаден ҳама каса подписчикои меҳрубони ма ба канали ма. ма имрӯз аввал пеш аз видеора сар кардан дар бораи ми разрихлитил мегӯм. ин разрихлитил аз Қазоқистон овардаги будам. ҳам қашмондай як подписчик чанд бор шуд менависа аз Қазоқистон. ма комментарияда ҷавоб додам. дӯсти азизам барои разрихлитил пурсиде чанд намуча истифода мебурдум. ҳамихе просто разрихлитил навистагӣ буд. мада савол додем ки чӣ хели намуча шумо истифода мебурден дар Қазоқистон. ана ин роял навистагие иҷаша ма ки бридам нестай, ина иҷада ҳастай. бинен хел роял. май ҳамин намуд истифода мебурдум. бо ина гирифтам, қатим овардам 50 граммаша. и калонушай ҳамира ҳастай 10 грамма 15 грамма. баъд бо чанд намуди дига туркӣ ҳастай, уткер навистагиай туркӣ ваям нағза истифода мебурдам. хулоса 3 намудча истифода бурдам. ягонташ подводид накардай. шумо метавонед айни миш истифода баред. роял фуд беҳад нағза. и айхча Қазоқистона. инам хе дӯстони азизи ма, ҳозир тарзи тайёр намудани печения гатара барои шумо нишон метиҳам. армянскиай беҳад болаззатай. ва иҷада мода лозим астай 400 грамм орда аллакайма эла қати бехтам, як қошиқча разрихлитил, як қошиқи калон шакар, як дона тухм, иҷада ҳам қаймоқи тоҷикӣ хонагиай, ҳам сметанай болошда. бинен 2 қошиқ сметанай, мондагиш қаймоқи хонагиай. шумо метавонед бо қаймоқ ва сметанаи магазинда мефурӯхтагӣ тайёр кунед. бо метавонед бо кефир 200 грамм, ҳамагӣ 200 грамм даркорай ва якта маска маргарини 200 грамма. ма он нақати барои тестаи песочния беҳад хушрӯ мекуна. она гирифтам, ина 200 грамм.
шурӯъ мекунем. Бо мо бошед дӯстони азиз. аввал маскара бо ҳамроҳи орд бояд амхел крошка кунем. ба мисли умочак мегем. амхел майда мекунем. маскарам буридагӣ ба шакли чоркунҷа реза кардам. баъд орд қати ҳамроҳ мекунем. инҷа разрихлитил як қошуқча ва шакар як қошуқи калон амхел ҳамроҳ кардам. тухма вақте ки крошкаи мо тайёр шуд, баъд ҳамроҳ мекунем дигароша. тухма бо ҳамроҳи ҳамаи қаймоқ. шумо метавонед сметана дигар хелам истифода баред, мешавад. хамирмо намешӯрем. хамир амхел мях ки мебиёяд, амхел хамири беҳад хушрӯ мебиёяд. резонак як намуд ширинӣ ҳаст ки таъмаш бо ини хел ҳастай песочнеи печёнии ширин у хел нестая необычный ам хел таъм дорада. ами ба хурдаш сер намешавен. вақте ки ман чизе ки гуфтам нағзай, ҳатман тайёр кунен. и беҳад чизи хел ширини бад намешавад ки хел одам нағз намебинад. ҳам хел вкусуш нормальная шириниш. ина бинен ман иҷода як стакан шакар гирифтам. 200 грамм шакарай, 200 грамм ордай, 100 грамм маслои сливичный бояд бигирем. маслои тоза маргариневу хеле тозаша бигирем. и нағзай вақте ки дар нӯшда об мешавад бо ҳамроҳи шакар, бо хел таъмаш беҳад болаззат мешавад. инам хел духтаро и барои начинкаи дуруншай. хамирмон дар холодильник 30 дақиқа меиста то тайёр кардани крошкаву ами начинкаш. хамирмон бинед чӣ хел рӯ гирифт. хамира тунук мекунем зуволаи ҳами печенира. баъд сафеди тухма амхер бо чизе ки хай дошта бошед. бо шоткача ман амхел шакидам. зардиша барои болош, барои ороиши болош мемонем. амхел тунук мекунем ки қабат мебиёяд. баъд тобуш метиҳем духтаро. дар ҳарорати 200 градус дар духовка пухта мешавад, дар байни духовка. مرحبا يا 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 مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا أشرق البدر علينا فاختفت منه البذور مثل حسنك ما رأينا قدت يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق النور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا مماجد يا إمام القبلتين من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حفظك صف المبارك وردنا يوم النشور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين духтароина тайёр шуд. Суб сирхаки хуш роҳак омадак. Ҳам маззаш беҳад ба мазза ҳай песочнияй. Ҳамин хел резонаке ҳаст ки дар даҳанат об мешава. ҳозир якташа нишон метим бинен резонакиш ба дараҷаҳои олишай бениҳоят бо лаззат омадагиай ҳам осонай ҳам вақти одама кам мегира маҳсулотшам дастрасай ба хотири як апаҷон гуфт ки ҳамин хел рецептҳои бо осонтара ба мо нишонте ки мо занҳо чизои осонака ёд бигирем бо лаззат боша. ина ман хостам бо хоҳиши шумо чизои осона кӯшиш мекунам ки барои шумо ёдтим ҳам бо лаззат боша. духтаро иҷада бо як намуд салати оддӣ ва хеле бо лаззата барои шумо пешкаш мекунам. бо ҳами боимҷон тайёр мешава. ба мо лозимай тухм 2 дона помидор и як маҳсулоти ман гирифтагӣ барое ки чени махқули худам чанд қайки шав амада аз шумо метавонед оилаи бисёрӣ бошен бисёр гирен. ҳамин 2 дона боимҷонам 2 тарелка мешава. вақте ки бисёрӣ бошем бо бисёртар тайёр кунем. ман камтар барои шумо нишон медиҳам шумо тайёр кунен боз хостен зиёдтар истифода барен. нами боимҷонша бисёртар гирен. нами хел боимҷоне ки ҳамин дафъа ман гирифтам беҳад боимҷонои хушрӯ донаҳош умуман маълум нест. иҷа ҳамин хел сохтчай умуман дона надора. ҳам хел боимҷони нағз пеш вақт мегирифтам ҳам хел донаҳои калон калон доштак. хел маззаш ранги и боимҷон ба мазза набуд. духтаро и боимҷон ҳам свежи ё шак чӣ хеле ки донаш маълум нестай. ина духтаро камтар як қошуқча бори орд ҳамроҳ кардам дар тухм. боимҷонора ки намак кардам дигар тухмда намак накардам. боимҷоно намак қати шӯрак буд худаш таъмаш хушрӯ буд. ҳам хел жарид кардестам. ҳозир нишон метиҳам. ина минамуд ҳамаша гирифта да тухм тар када ҳам хел болоша ҳар ду ҷоша тар када дар алоби баланд пухта мегирем тезда. суб сирхак бояд шавад духтаро. ӯз ман барои шумо ҳам хел нишон додам ки ҳам хел бо и параша тоб метем. баъд ҳозир иҷада соусша тайёр мекунем барои ҳами салатмон. соусаш майонезай укробай чеснокай. миқдори зиёд хоҳем зиёдтар шумо тайёр мекунед. ман як зубчикни чеснока бо 3-4 барги укробо камтар майонез тайёр кардам. нами хел пухтан суб сирхак хел майонеза амин соуси тайёр кардагия ҳамроҳ мекунем болои боимҷонода ва помидора аз болошон мемонем. чӣ хеле ороиш ки баъд мехоҳен кунен. ман як оддӣ ороиш барои шумо мекунам. ҳозир нишон метиҳам бо гашнич баргои гашнич. як салати беҳад болаззат мешава. ина духтаро ҳатман тайёр кунен. кадомида бо намедонист мотиватсия мешава. аз видеои мо ягон чиам меомӯзанд. видеои мо барои шумо маҳқул боша лайка фаромӯш накунен. ҳатман подписатсия шавен. бо видеои ҳамихел беҳтарини ки бо рецепто влого барои шумо пешкаш мекунам. иҷода духтаро бо хомшӯрбо ҳам андохтам. ина иҷа тайёр шуд. хомшӯрбо ҳамихел ҳамаи чиша живой калон калон дохтам ки кӯдакҳои ман сабзӣ намехӯранд. ҳамихел калон калон дохтам. баъд
кадомишда ки дар кор боша майда када дар коса мебардорам. намехоҳам шӯрбои бо лаззат. раҳмати калон барои дастгиритон духтаро, барои наворҳои то охирша тамошо мекунед. худованд нигаҳбонтон бошад.